муштзани шинохтаи тоҷик зода ва парвардаи шаҳри Исфара Асрор Воҳидов дар доираи мусобиқаи РКК боксинг дар шаҳри Екатеринбург дар вазни сабук бо намояндаи Украина Данило Савченко вориди рақобат шуд. Дар ин вохӯрии ҷолиб ки ҳазорон мухлисон, ҳаводорон ва дилбохтагони ин намуди зебои варзиш ҳунари Асрор Воҳидовро тамошо ва бо нидоҳои аҳсану офарин тарафдориаш мекарданд. ӯ ғолиб омада медали тиллоро соҳиб гардид. дар ин сабқати ҷолиб муштзани шинохтаи тоҷик Асрор Воҳидов аз худ маҳорати баланд нишон дода рақибро дар раунди сеюм ба нокаут фиристонд ва ҳамин зайл дар рақобати ҳаштум паиҳам пирӯз гардид. Асрор Воҳидов пас аз анҷоми қувваозмоӣ изҳор доштааст ки ин бозии сода бо омодагиҳои ҷиддӣ буд. ба ин рақобат мо 4 моҳ тайёрӣ дидем. аз ин пеш ҳам 3 маротиба омодагӣ дида будем, лекин ҳар навбат пандемия монеа мешуд. вақте ба рақобат тайёр мешавию бозиро мавқуф мегузоранд, ин хеле бад аст. имрӯз бошад ман аз ҳар вақта бештар ба рақобат омода будам. медонистам ки рақиби ман бозингари хуб ва ҷавон аст. аз ин хотир нокаут дар нақшаи ман набуд. фикр мекардам дар ҳамаи раундҳо то охир мубориза мебарем, аммо кор камтар дигар шуд. ҷавонпаҳлавони исфарагӣ рақибашро тавсиф карда афзудааст ки Данило варзишгари ҳақиқӣ аст. пас аз анҷоми бозӣ дарҳол маро таҳният гуфт. вақте рақиб нисбат ба ту эҳтиром мегузорад, ин бисёр хуб аст. акнун нақша дорам моҳи феврал барои соҳиб шудан ба камарбанд қувваозмоӣ намоям. умед дорам ба мақсад мерасам, иброз доштааст Асрор Воҳидов. маврид ба зикр аст ки дар ин рӯз ва дар ҳамин майдон варзишгари дигари тоҷик Зафар Парпиев низ дар вазни сабук ҳарифи худ аз ҷумҳурии Қирғизистон Турат Осмоновро мағлуб намуда сазовори медали тилло гардид.